Assalomu alaykum barodar. Va alaykum salom. Siz akajon, alhamdulillah, xudo ra shukr. Shuma khubem barodar, salomati khubay, kor burama khubay teje. Sad boshur. Barodar hami mas'alae hami kor kheli shidage, hami dokumento itra giriftage mara yak kutoh mefahmondi. Man 6 sentyabr omadam teplitsay город Kashmir. Omadam hamija 15 roz kor kardem, yak баном Алишер Атак Қиёмиддӣ ном дорад. Номи аслиш Қиёмай. Бачаи Қумсангир, бачаи колхозобод гирифт. Аввал мара даъват кард, бародарам, як бародарам инҷа қатин буд. Ҳамроҳи ҳамон бародар мо ҳардумона як квартираро бур нишон дод. Гуфт ки амҷара шпаклёвкаву краска кардан дар кор 200,000. Мо ба гарда гирифтем. Ба гарда гирифтем, мо рафтем у кора буд кардем. Тамом кардем, бояд ҳамун сар мо план гирифтем, омад моро фиреб кард ки бурӯед ки милиса омадиянд вадаркатон мекунанд. Барои ки мо документ надоштем, патент надоштем, мо парсидем гирехтем. Моро овард ҷои худа монда, абрат нарафтай, пла гирифтай, гирехтай рафтай. Илтимос ай ҳамаи шумо илтимос мекунам. Ҳамин бачаро биёвен, ҳолмон бадай. Дар ин зимистон бе документ, бе ягон чи ягон ҷо корда намегирам она. Дар ин ҳамин ҷои хунук ина нигоҳ кунед, тай курка дар даруни хона истодагӣ. ҳозир документои худа дар дасти ҳамуо ҳай. Документон дар дасти ин ҳамин сурати ки ма дароиш кардӣ ҳамин бача ҳая? ҳамин бача Алишер Меганаш Атак Қиёмиддӣ ном дорад. ҳозир пок зад документ дар дасти ҳаму гирифтагӣ. ҳамаш дар дасти ҳамуяй. Патент ҳамаи чиз доштӣ? ҳозир дар Москвара ком тараф даӣ? Город Кашира даи. Ма патент надоштам, фақат як регистратсияву паспорт. Аллоҳу акбар, тамом дигаи чӣ надоштам. Мақсад гирифт буд ки ҳамин ягон ҷо биромада натонам. Ин рафтагиш 2 моҳ зиёд мешавад. Мо дар ҳамин як кулба айуҷа сирмон кардан ин эҷо омадем. ҷои хунукида маҷбурем дига бестем чикор кунем. ма гуфтмуд бародар, гуфтмуд ку, гуфтум мақсад боша документот биё, ма худам кор да мегирмад. хеле бадбахто бисёран, ин та бадбахто бисёрана. иншоалло ба амраи худо даракша миёвем ин бадбахта. Ин бадбахта даракша миёвем. илтимос бобои лангари ай ҳама бачаҳоям Қумсангир хоҳиш мекунам. Илтимос ҳамин бадбахта кадоме бишноса бидона. Илтимос ҳамин бобои лангари дар связ да бироед. Мақсад мо чорагани одам ҳамура биқапем. Фарзанд дорӣ, зан дорӣ бародар? Ронаи Аллоҳ 5 фарзанд дорам. Авачак бадбахт гуги фарзандои амира бихире 5 фарзандша ич хел мехонаву мепӯшонаву нигаҳу бин мекуна. Бадбахти худозада бугӯ худо хорӣ кунад. бо ҳамун рӯзе ки мора ахмақ карда нешид, ҳамун рӯз оилаи ма занг зад, гӯ мардак дар хона ор надорем. Ма гуфтум занак мақсад ҳозир ма инами пула мегирем ҳамин рӯз иншоалло роҳед мекунам. Ай ҳамо гуфтагим ай изома телефони ҳамо хонаро намебардорам ки мара пул мегӯяд, ма надорам куҷо роҳӣ кунам, чӣ роҳӣ кунам. Мефаҳмам бародар, гап нест. Шуро ба амраи худо ин навори тра мебинанд, шербачаҳои Қумсангир мебинанд, бародарое ки мешносанаш. ай ҳар як та шумо хоҳиш мекунам бародаро комит камера мешносен ёро рафиқешен ё ки коми ҳамихелитон мекуна. номрои ман 965 188 6047 ватсап дорам. любое время метонем ки занг бизанем, фақат дар ватсапам. майли бародарҷон, иншоалло ки кор ҳал мешава. иншоалло ман сурат пурат ша мебинам. ма дамони худо бошад аҷон. хуб майли.